10 подшоҳи империяи Усмониён, 28 садри аъзам, 5 вазир ва иштирокчии 6 ҷанг Зароага 29 бор оиладор шудааст. Марҳамат ҳикояи Зароагаро ки 160 сол зиндагӣ кардааст якҷоя бубинем. барои давоми ин намуд наворҳои ҷолибу дилписанд тугмачаи дӯст доштанро зер карда ва ба канали мо обуна шавед. вақте ки дар соли 1777 Зароага ба дунё меояд, дар он вақт дар тахти империяи Усмониён Абдулҳамиди як буд. дар вақти ҷавонӣ, вақте ки ба шаҳри Истамбул кӯч мебандад, дар тахт Салими се буд. Зароага соли 1977 дар шаҳри Битлиси ҷумҳурии Туркия ба дунё омадааст. 29 июни соли 1934 дар шаҳри Истамбул вафот мекунад. Зароага ки диққати тамоми ғарбиёнро ба худ ҷалб карда буд, 160 сол умр мебинад ва яке аз одамоне ки умри дароз дидаанд ҳисобида мешавад. Зароага дар охирҳои асри 18 аз қишлоқи Мерменди шаҳри Битлис ба шаҳри Истамбул мекӯчад. дар бисёр иншоотҳои бузурги Истамбул ки айни ҳол бисёр сайёҳон ба дидани онҳо меоянд кор кардааст ва яке аз ин иншоотҳо қасри Долмавахче ва масҷиди ҷомеи Топҳане мебошад. баъд ба қишлоқаш бармегардад. баъди якчанд муддат барои музди меҳнатӣ боз ба Истамбул бармегардад. ҷусаи бузурги Зароага ва қувваташ диққати қасрро ба худ ҷалб карда ва хизмати ҳарбиро дар он ҷо ба итмом мерасонад. баъди муҳорибаи рус ба зодгоҳаш баргашта бо аширати Шариф Мирзо ки мансуб буд бо ҷанг ҳамроҳ шуда аз пояш ҷароҳат мебардорад. дар гумрук марди кор шуда кор мекунад ва дар як муддати кӯтоҳ калони марди корон мешавад ва баъди 20 сол ташкилоти марди коронро мекушояд. иддао мекунанд ки Зароага фақат ҷурғот ва булғур мехӯрдааст. дар воситаи ахбори омма яке аз мавзӯъҳое ки диққати ҳамагонро ҷалб кардааст ҳаёти оилавӣ ва дидани нуқтаи назари он нисбати занон буд. ӯ 29 бор оиладор мешавад. Зароага 5 духтар, 8 писар ва 29 набера доштааст. ба ӯ мепурсанд ки барои чӣ ин қадар бисёр хонадор мешавӣ ва ӯ дар ҷавоб мегӯяд: ман чӣ кор кунам, занони гирифтаам зуд пир шуда мемиранд. дар синни 150 солагӣ ба Амрико сафар мекунад, аммо чӣ хеле ки худи он тасаввур карда буд, ҳаёташ он хел намешавад. ду амрикоӣ Зароагаро бо ваъдаҳои дурӯғ розӣ карда ба Амрико мебаранд. ӯро бо маросими бисёр пуршукӯҳ пешвоз мегиранд, аммо нияти он одамон дигар буд. онҳо ӯро як костюм пӯшонида дар сиркҳо одами 150 сола гуфта намоиш медоданд. бо ӯ акс гирифтан $10 ва бусидан $15 гуфта нарх мемонданд. солҳои дароз на бемор мешаваду на ба бемористон меравад, аммо дар солҳои охир ҷигараш ба бемории сил ва қалбаш калон мешавад. Зароага 150 соларо давлат ба давлат гардонида ва дасти холӣ ба Истамбул оварда мепартоянд. ин ҳодисаҳоро тоб наоварда 29 июни соли 1934 Зароага дар Шишли Этфали Истамбул вафот мекунад. тамоми рӯзноманигорони дунё бо шакли одами пиртарини дунё вафот кард. вафоти Агаро эълон мекарданд. мазори Зароага дар қабристони Аюби шаҳри Истамбул вуҷуд дорад. инак расидем боз ба поёни як навори дигар. то наворҳои оянда сарбаланду хона обод бошед.